салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародароне ки наворои моро тамошо мекунед, лайк мемонед, фикрҳои хуб менависед, раҳмат, миннатдорум ки масалан дастгирӣ мекунед ва имрӯза мавзӯъ дар бораи кроссовки меравад. Бародарон нигоҳ кунед, шахсоне ки бизнес карданиен, бизнеси ҳамин кроссовкира, бародарон аввал чӣ қа фикр кунед ки бизнеси кроссовкида ки лезид кардӣ бародар, бояд ки ҳама ҳушта да ҳамин кроссовки бигирӣ, яъне да ҳамин кор бигирӣ. Ихене ки да уҷа кор мекунӣ, да иҷа кор мекунӣ, ира нигоҳ намекунӣ. Фикри ирам кадан дар кор, и просто так фурӯхта намешавад. Хуб, баъд бародароне ки мехоҳед ки инҳоро донакӣ бихаред, бародарон, шумо фикр накунед ки нархҳое ки оптум савдо карда мешавад, донакиш ҳам ҳамон хел савдо карда мешавад. Не. вақте ки донак шид, и бародар ӯ нархе ки оптума, ӯ нарх дода намешавад. Масалан, ин мера ма шумо да 1,5 оптум метум. Ина нигоҳ кунед, тагиш мутаваггар 2800 савдо карда мешавад. 2800. ира бо ба тариқи почта ки равон кунем ба шумо, бо 300 рубл, 400 рубл дига почта мегирава. И мешава где-то 3200. Бародар, и як пари 3200 шумо да меғалта. Барои ҳамо шахсе ки мехоҳад ки бизнес кунад, бародаро, 10,000 вибр дар телефонам дорум сурат, метавонам ки суратҳо шароитон кунам, ай 500 рубле сар мешава. Кадоме количество бисёр мегира, 450 метумаш. тамоми шаҳрҳои Россия доставкатон мекунем, мегирем, бизнеса пеш мебарем. Шахсе ки бо медонад ки дига хел, яъне дига чи дар корай, курка дар корай, шавка дар корай, причатки дар корай, наски дар корай, дига чи ҳам дар корай, роитон мекунам. баъд бародарон, як чиз шумо да пешакӣ бугум ки нафароне ки мара суратҳоро мепартояд, ина ҳисоб ку, ҳисоб мекунӣ, охир да намегиря. бародарон ҳам хеле накунед. вақте ки аниқ мегирен, аввал хати худтон як фикри соз кунед, баъд заказ кунед, ҳисоб китобш мекунем, бигиред. аке намекунем, бародарон, масалан издивоҷ накунед. масалан мепартои сурата ҳисоб ку, ҳисоба мекунӣ, охир да намегирим шака. пул надорум, пулум намереса. аввал борад бародар бояд ки ту расчёта бигирӣ ки ҳо ту пула дорӣ, айдасти мебиёи ҳамин кор, точка дорӣ, интернета мефурӯшӣ, иш кори худат, бародарон. ман шумо да фақат тавсия метавонам ки аввал чӣ қадар фикр кунед ки шумо дар ҳамин кор лезид кайсан. и бизнес ай, бародарон. бизнес ҳамин хеле ки то минус мери, то плюс мери, ҳамин инда сабр мекунӣ. бояд ки роҳ ша биёвӣ. баз бея модел дигара нишон метавонам, модели хадавоя. ҳамин модел, бародар, хадавоя. ҳамин модела чӣ қа мегиранд? шумо агар ки бугем бизнес мекунем, ҳамин буква нера бе ягон фикр задан гирен, ҳамин букваи мен нера ма пас яъне мефурӯшам, тамомеша бо меёрамаш. и пас яъне мерава. ина нигоҳ ку, бародар, 2800 да тагиш насонагай. амира шумо да 1,5 оптумша мефурӯшам, кожай бигирен, пеш барен. ина ира як 2 моҳ пас мепӯшем, баъд зимистонаш сар мешавад, бародарон. шахсе ки мехоҳад ки бизнес кунад бо мо, суратоша дар WhatsApp каталог менависен, роитон мекунам, фақат оптум савдо карда мешавад, донакӣ не. агар ки маъқул шуд бигирен, бизнеса пеш барен. кроссовки бизнеси хуб ай, бародарон. дига чӣ тавсиятон медиҳам? хонавободу сарбаланд бошед, дӯстони азиз. бародарон, женчина омардагим оригиналаш истеҳсоли Индонезия мебоша. як пачка 60 капсула дора, як пачка 12 то 15 килограмм вес мета. як курсуш як пачка мешава. ира ҳам зан истифода мебара, ҳам мард фарқ надора. кадоме дар кор боша, занзане ба тамом шаҳрҳои Русия равон мекунем. и жир намекуне, яъне ки буз бола мекуне, вес мета, беҳад результати хуб нишон мета. марҳамат, номеро дар роҳи экран.